Духтаро, соат 1 шаб аст ҳозир. Ман набинед, соат аллакай 2 гузаштааст. Э, худо, соат 2:13, 2 шаб. Духтаро, ҳозир мо видео снимать карда истодаем. Аниқтараш, як соат пеш апаи Миясара ман видео карда партофтан. Ҳозир бошад, ман санъати худама карда истодам. Ҳозир монтаж мекунам. Акнун шишта, соат мана 2 шаб аст. Ҳозир ман шишта видеои нави «Хоштомад ва келина» монтаж мекунам ва худо хоҳад, аллакай имрӯз чандум? 6 июл, соати где-то 1, 1:30 ё 2 по московскому времени серияи нави «Хоштомад ва келин» мебарояд. Раҳмати калон барои дастгириятон, духтарои азиз. Касоне ки мехоҳанд аз хона набаромада ҳамроҳи мо кор кунанд дар компанияи Фаберлик, номери ватсапи ман дар рӯи экран, нависетон, духтаро. Шумо дастгирӣ мекунем, то ба маошҳои баланд баромадантон шумо ёрӣ мерасонем. Шумо ба ҳар 21 рӯз аз хона набаромада метавонед, ки калон калон маош гиритон аз компанияи Фаберлик. Духтаро, ҳамаш осон, как на маълумоти олӣ лозим аст, на донистани забони русӣ, кӯча ба кӯча фурӯхта гаштан лозим нест. Духтаро, номери ватсапи ман, касоне ки мехоҳанд ҳамкорӣ кунанд бо мо, марҳамат, нависетон, мо шумои дастгирӣ мекунем.